салому дуруд ба ҳаводорони Барса. мувофиқи хабарҳо ба Филиппи КОУТИНО охирон шанс медиҳанд ки маҳораташро нишон диҳад. Каптани Барса Жерар Пике гуфт ки умтитиро мухлисон набоянд таҳқир кунанд. агар ман ҳам ба ҷои ӯ мебудам ҳамин гуна рафтор мекардам. Роналд Куман дар бораи рафтани Месси ҳарф зад. Мемфис Депай баъди хетрикаш дар бозӣ бо Туркия гуфт ки пас аз ҷароҳат бардоштанаш бисёр талош кард ки ба сатҳи олияш баргардад. акнун ӯ худро Мессии нав мешуморад. ҳама ин хабарҳо дар барномаи имрӯза. дӯстон, аз шумо лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. акнун дар ягон ҷо баъзур шинед, мо бошад сар мекунем. бародарон, футболи дастави баъди 2 рӯз бармегардад, аммо моро имшаб дар он тарафи уқёнус рақобати басу ҳам шавқвар байни мунтахабҳои амрикои лотинӣ интизор аст. Аргентина зидди Боливия дар доираи даври интихобии ҷоми ҷаҳон 2022 рақобат хоҳанд кард. барои шавқвартар шудани тамошои ин бозӣ дӯстонамон аз 1x ба он коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. дар оед регистратсия кунед ва истифодаи промокоди барсатиҷиро фаромӯш насозед, зеро бо он метавонед дар аввалин пардохт то ҳаҷми $100 ба даст оред. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. чуноне ки нашрияи АС хабар медиҳад, Филиппи КОУТИНОро барои охирон бор дар Барса шансаш медиҳанд. Куман омодааст ки ба ӯ имкониятҳои васеътарро дар ин мавсим фароҳам морад то ӯ бозии беҳтаринашро нишон диҳад. барои далел, даври аввали Лигаи Чемпионҳо бар зидди Бавария метавонад бозие бошад ки КОУТИНО ба майдон баргардад. дар бозии қаблияш ки он вақт дар Бавария бозӣ мекард, ба дарвозаи Барселона 2 гол зада буд. дар ин бозӣ мухлисон аз ӯ на камтар аз 2 голро интизоранд ки интиқомашонро аз Бавария гиранд ва ӯ голҳои задаашро ҷуброн намояд. агар ин мавсим ҳам дар Барселона ӯ худро нишон дода натавонад, гумон мекунам худаш бояд аз пай пайдо кардани дастаи дигар шавад. Жерар Пике гуфтааст ки умтити шартномаашро аз ҳама ҷиҳат иҷро дорад. ҳар касе ки ӯро таъқир мекунад, хоҳиш мекунам як майда меҳрубонтар бошад. ягон бор ҳолате нашудааст ки ӯ ба тамрин наомада бошад. муносибаташ ба касбаш олист. чаро мо бояд аз ӯ норозӣ бошем? шартномаи ӯро ҳамон президенте имзо кардааст ки худи аъзоёни даста интихобаш карданд. айби умтити чӣ? бисёриҳо бештар аз 30 сол шуд ки дар Барселона кор мекунанд, вале то ҳол коре ҳам аз дасташон намеояд. ман низ агар дар дастаи дигар, масалан Манчестер Юнайтед мебудам, мисли умтити рафтор мекардам. аз мухлисон хоҳиш мекунам ки андаке меҳрубон бошанд. Пике ҳамчун капитани ҳақиқӣ ҳамдастагони худро ҳатто аз мухлисони Барса ҳифз мекунад. маълум мешавад ки муҳофизатгари касбӣ берун аз майдона муҳофизатгар мемондааст. гарчанде ки сатҳи бозии умтити ба талабот ҷавобгӯ нест, вале ӯ арзандаи эҳтиром ва як шанси дигар аст, зеро ӯ ҳадди ақал барои ҷой доштан дар даста мубориза мебарад. хубу ганда чемпиони ҷаҳон аст ва дар вақташ бозии ӯро легендаи Барса Карлос Пиол баҳои баланд дода буд ки на ҳама ба ин сазоворанд. сармураббии Барселона Роналд Куман гуфт ки рафтани Месси як такони ҷиддие буд бароям. ҳамаи нақшаҳоро мувофиқи будани Месси дар Барса сохта будем. лео низ мотиватсияи баланд дошт. мороам хеле дарднок аст ки беҳтарин футболбози сайёраро ба ин осонӣ аз даст додем. ӯ на танҳо Месси, балки рамзи Барселона буд. ба ҳавло гуфтан даҳон ширин намешавад. дигар мо ҳаққи вобастаи Месси буданро надорем. мо ин ҷо ғами Месси мехӯрему. ӯ дар ПСЖ бо лаби пур аз ханда шоду хӯрам зиндагӣ дорад. беҳтар он аст ки ба бозингарони мавҷуда такя кунем ку дар фикри интиқоми Бавария бошем. Куман аллакай яроқи баҳонаҳояшро пур аз тири Месси кардааст ки агар ин мавсим натиҷа надиҳад, тирҳоро холӣ кардан мегирад. агар натиҷа диҳад, мегӯяд ки ман бе Месси ҳам метавонам ки ба натиҷаҳои назаррас ноил гардам. ҳамлагари мунтахаби Голландия Мемфис Депай баъди хетрикаш ба дарвозаи Туркия чунин гуфт: бозии имрӯза назар ба 2 бозии пешин беҳтар буд. ҳоло ман дар сатҳи олии худ қарор дорам ва аз бозиам ҳаловат мебарам. баъди ҷароҳати ҷиддӣ бардоштанам сахт кӯшишу талош мекардам ки зудтар ба бозиҳо баргардам ва инак ман баргаштам. ҳанӯз 27 сол дорам ва бовариам ба худам иваз нашудааст. набудани Месси дар Барса эҳсос мешавад, вале ман кӯшиш мекунам ки барои Барселона Мессии нав шавам. хати ҳамлаи Барселонаро куллан бар дӯши худ гирифта кӯшиш мекунам ки бо ман мухлисон набудани Мессиро фаромӯш кунанд, гуфт Депай. айни ҳол айнан ҳамин гуна бозингари шуҷоъ дар Барселона намерасад ва умедворем ки Депай Мессии дуюм дар эраи нави Барселона мешавад. ӯ дар якҷоягӣ бо КОУТИНО монанди Мессию Неймар бояд шаванд ва Дембеле низ баъди рақами 7-ро соҳиб шудан сурати кайҳонияшро барқарор мекунад. Ансу Фати низ дар ҳолати омодабош қарор дорад ва ҳарчанд ки рақами 10 нав дар даста Фати аст, барои масъулияти ҷои Мессиро гирифтан ӯ хеле ҷавон мебошад. ҳоло ба ҷуз Депай дигар ягон бозингаре нест ки ҷойгузини Месси буданашро дар майдон
исбот карда тавонад. Шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? Оё Депай метавонад Барселонаро ба қуллаҳои баланд расонад? Мо медонем ки ӯ ҷои Мессиро гирифта наметавонад, лекин Мемфис ҳамон бозингаре ҳаст ки айни замон дар Барса лидер мебошад, албатта ки дар хатти ҳамла. Шумо дар ин бора фикрҳои худро дар комментария нависед. Ба ман хело шавқовар аст ки мухлисони Барса дар ин бора чӣ фикр доранд. Ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.